забони давлатӣ ҳамчун падидаи муҳими шуъури миллӣ хизмат намуда, яке аз рукнҳои бунёдии худогоҳиву худшиносӣ ба шумор меравад. Зеро тафаккури миллии ҳар як шахс тавассути забони миллиаш рушд меёбад. Бо ин мақсад ҳамасола дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба хотири ин муқаддасоти миллӣ чорабиниҳои бошукӯҳ ва маҳфилу конфронсҳо баргузор мегардад. Баргузории чунин конфронси илмӣ дар мавзӯи забон рукни асосии давлатдорӣ, ки дар толори пазироии осорхонаи таърихии вилояти Суғд сурат гирифт, бори дигар аз эҳтиром гузоштан ба забони давлатӣ шаҳодат дод. дар ҷараёни конфронс оиди мавзӯъҳои забони давлатӣ, шиносномаи миллат, пешвои миллат ва сиёсати забон дар Тоҷикистон, вожаҳои нодир дар сарчашмаҳои ирфонӣ, аҳамияти фарҳангҳо дар ҳифзи захираҳои луғавии забони тоҷикӣ ва забони модариро пост дорем аз ҷониби устодон маърӯзаҳо қироат карда шуд. гуфта шуд, ки ҳастии ҳар як давлату миллат аз мавҷудияти забонаш вобастагӣ дорад. баромадкунандагон изҳор доштанд, ки забони тоҷикӣ ба ҳайси муҳимтарин рукни муқаддасоти миллӣ ва ёдгории маънавии халқи тоҷик дар тӯли таърих суфтаву устувор гардида, ҳамчун оинаи сарнавишти мардуми фарҳангофари мо инъикоскунандаи гузаштаи бою рангини халқамон мебошад. маҳз тавассути осори арзишманду нотакрори бузургони илму адаби тоҷик, забони тоҷикӣ асолати худро эмин нигоҳ дошта, шевою пурғановат боқӣ мондааст. таъкид карда шуд, ки забони тоҷикӣ дар тӯли мавҷудияти хеш борҳо аз имтиҳони сангини таърих гузашта, ба туфайли бузургони суханвари миллат то ба имрӯз бегазанду побарҷой барои наслҳои оянда мерос мондааст. бо сабаби ғановати захираи луғавӣ ва қадимӣ буданаш, забони тоҷикӣ ба қатори забонҳои асил ва бузурги олам шомил шудааст. дар воқеъ, забони тоҷикӣ чун шиносномаи миллат ва воситаи баёни афкору муошират дар замони соҳибистиқлолии кишвар сазовори мақому манзилати бештар гардидааст.